Салом алейкум ҳама каса марҳамат. Каседе ки билет дар кор боша ай тамоми гӯшаи канори Россия марҳамат занг занед, ё ки ай Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон марҳамат ба мо занг занед. Номерои мо 08065 ана шумо метавонед аз ин ҷо ба Тоҷикистон гиред, аз Тоҷикистон ба Екатеринбург ба тамоми гӯшаву канори Россия шумо метавонед билет бигиред. дӯстони азиз, мо дар шаҳри Екатеринбургем, танҳо метавонем ба нафароне ки дар шаҳри Екатеринбурга ба онҳо билет диҳем ва барои нафароне ки аз дигар канори гӯшаву канори Россия мо метавонем номерои бародароро диҳем ки ба тамоми рӯи Россия билет мефурӯшанд. мо танҳо местни одамое ки дар шаҳри Екатеринбургам ҳавоёда билет мефурӯшем. саломат бошед бародаро. шумо ба канали мо лайка фаромӯш накунед. дарси мо рафт. با کار باری خود ما مشغول میشیم. و نوتیشن 1 ساعت باید یوتیوب توقعی کنیم که یوتیوب خوب جزلاش بگه терминал нету, убрали. YouTube чи гизалаш дега баъд ман шумораро ҳаматон мефаҳмам ҷураҷоно бародаро рафиқо касе ки барои YouTube боша агар ман як видео мекунам пешкаши шумо мекунам ки шумо бохабар шавед баъди эфир албатта як видеои наводи нав мебирам барои ине ки мардум бояд бидонанд ки чӣ кор кунанд. нафароне ки барои билет занг мезананд ё медаранд марҳамат аз як касе мо дар хидмати шумоем. номери телефони мо 082 60 95. каседе ки билет дар кор бошад дар кор нест метавонад лайк моно навора поделиться кунед. хушомадед.
های برادرها چقدر که گفتیم نمره تلفن ما همین نمره کدامی در کار باشم ما در همین جاییم مرحمت زنگ زنین نویسین این ما در خدمت شما براتون کدامی در خدمت در کار باشم مرحمت زنگ زده پرسید ما یک نواری نو ناربار بکنیم یا زبس کنیم که برادرها اون خبر خوش شد همه تون بخدا برادرها زنده باشین